салому алейкум апаҷоно, хоҳарҷонокиҳои азиз. Ин гулҳои зеборо бинед, чӣ хел зебо. духтаракҳои азиз, ман худо ба ҳазорон бор шукр, вақте ки дар Фаберли кор кардам, маошома фақат дар личный кабинетам мегузашту документ карда гирифтагӣ набудам. Ман амин Тоҷикистон рафтанам документ карда омадам, маошакома гирифтам, худо ба ҳазорон бор шукр. касоне ки мехоҳедон бо мо кор кардан, албатта нависетон дар ҳамин номерҳои рӯи экран. кӯшиш мекунам ки омӯзам. ин бизнес аз магазини интернетии худатон харид мекунед. масалан агар ки харидор масалан биёреду худатон бар ин кор кунанд, пешравӣ мешавад, маошҳои беҳтарина мегиретон. духтаракҳои азиз, апаҷоно, хоҳарҷонои меҳрубон, кори мо манамин дар хона бо телефон, личный кабинети худамон, регистратсия бепул, омӯхтан бепул, группаҳо дорем, добавить мекунем, кора меомӯзем. масалан хоҳед мегиред прямо аз компания маҳсулота мегиред, дар болош монда мефурӯшед ё ки намонда мефурӯшед, вай ихтиёри шумо, хоҳиши шумо хатм мешавад. албатта барои мен албатта занг рафта истодагам ҳамин гулҳои зебоя дидам, гуфтам кам таракак бошадам барои шумо чӣ кунам, видео гирифта гузорам ки чӣ зебо гул краскулакҳои мо аҷоиб хушро гул кардагӣ. хостем кам таракак ҳавои тоза хӯрем. манамин пешаки хонаи мо ба чи ҳаст, ҷангал. ман ин доми мо ин тараф лес ҳамхеме дароем, пушти ҳамин лес бо парк ҳаст, детский парк. доим мерем ҳаминҷо тамошо мекунем. лесопарк мехерахати мерем парк. чӣ хушрӯ. чики ана закат. прогулка край студентки. Дела? Расскажи-ка, милая, как дела? Манамҷа планомон бояд амин дарахто биромада тамошо карам буд ки нашуд, маҳкам будааст. худо хоҳад кушода шад, пагоҳ ё фардо омада ҳанамҷо мебиромам. манам хеле тамошо мекунам болои дарахто. Bizim boşluğa meşinen biled girifti. Girda kankune. Что? Mana? Удобно ли?
Şunu? Ne? Mana var. Grup dengi. Зажечь, испечь, не уберечь. Тушить, дымить, всех накормить. Отмыть легко и без усилий. Мы скажем Вау, вот это сила! Faberlic Home. Чистота просто вау. Вау!